Салом алейкум, бародаро, хуш омадед ба канали Бизнес Джим. Ин сеҳимин видеои мо оиди портфели санҷишӣ. Мо дар видеои гузашта криптовалюта харида будем $10,000. Касое ки метавонанд тамошо кунед канали моро. $10,000 криптовалюта харида будем ва гуфта будем ки дар муддати 1 сол мо нишон медиҳем ки чӣ қадар мешава криптовалютаи харидагии мо. Мо $10,000 10 криптовалюта харида будем ва ҳар моҳ нишон медиҳем ки яъне ки дар муддати 1 сол мо $1,000 харидагимон чӣ қадар фоида дидем. И суми аст бародаро ки суми ки ба мо бигем ки дар муддати 1 сол дар кор нест. ва шумо касое ки мебинам видеоро тамошо мекунанд криптовалюта мехаранд, ҳаракат кунед ки дар суми ки дар шумо ин ҳол дар коре ки қарз гирифта коросар накунед. Просто шумо ромада пуле ки дар шумо ин ҳол дар кор аст дар муддати 1 сол криптовалюта бихарем ва нигоҳ кунед қатори мо ки чӣ қадар мешава яъне $1,000 харидагии шумо. ва мо дар охири видео мегем ки бисёри савол метиҳам кадом монетора бихарем, чӣ совет метиҳен. дар охири видео мегем ки кадом монетора ин ҳол стоит харидан ва суми зур кор кунем ай криптовалюта монетораи ай нуқтаи назари худам то монетора мегум то видеоро барам қатор худша тамошо кунем. биёем мебинем мо дар видеои гузашта гуфтагӣ будем яъне якум видеое ки кардагӣ будем оиди портфели санҷишӣ. нами портфела метавонед тамошо кунед дар YouTube дар канали Бизнес Ҷида. дар ин ҷода мо 10 монет харидагӣ будем ва моҳи гузашта яъне ки дар ин видео шуда гуфтагӣ будем ям пас ки чӣ қадар мо фоида дидем, залал дидем ай криптовалюта ай тои $1,000 харидагӣ. мо нигоҳ кунед ки мо дар видео гуфтагем ки $160 қариб мо дар муддати як моҳ минуса рафтагем. И залал нест. мо ира метуждад мекунем, боло мера баъдан мефурӯшимш ва фоида мебинем. И минус нест. барои ин қадар ӯзи нишон медиҳем портфела чӣ хеле шидагия, чанд қасм кор кардагия ёки минуса рафтагия. мо гуфтагем ки 1 сола то хеле то 1 сол пас чӣ қадар мешава фоидаи залали мо мефурӯшем, баъдан фоидамонро мегирем. дар ин канал также видео бисёр оиди криптовалюта ҳалол ё ҳаром бисёри пурсида буданд. ҳаст видео 5 роҳи пулкуниш ҳаст, кадом роҳ аст дар криптовалюта метавонед дар омада тамошо кунед. дар ин канал бисёр мешава видео оиди крипта, оиди P2P аст, дига видео сармоягузори криптовалюта чист видео бисёр метавонед тамошо кунед видеоро. ва биёем мебинем портфели моро ки чӣ гап шидагия, яъне ки 2 моҳ пас харидани криптои мо. нигоҳ кунед портфели ки мо харида будем, ин портфелай моҳи гузашта нишон яъне ки $1,000 харида будем. нигоҳ кунед ки аллакай ин моҳа минус дем $150. моҳи гузашта $60 буд, ин моҳ $150 буд. вақте ки аида минус қариб $250 мо минус рафтагем ай портфел, не ки ин ҳол бинед ки бо бола рафтагем. так нигоҳ мекунем ай ҳама зиёд баъди харидани мо ринок яке аввалид мешава поён меям. ай ҳама нуқтаи пасти паст $726, яъне ки мо қариб $264-65 қариб ки минус рафтагем ай криптовалюта тои сами портфел мо. баъдан бо мея бо ринок вастанавид мешавам $100 минус дем. ҳозир $850 $150 қариб ки минус дем ай портфел мо. ай ҳама монетои просадкашидагиҳо ин монети чезеай 41% минус дем, яъне $41 минус дем. ай ҳама монети хуб и биткоинай ки $3 плюс дем. дига монетамон ҳамаш минус дани. касое ки якум видеоро тамошо кардагӣ будам оиди портфел, мо гуфтагӣ будем ки 2 монет байни монету 2 монети сахт мегирем, 3 монети сахт мегирем, монетои среди мегирем, монетои рисковни мегирем ки фоидашон зуд бошад. ин монети рисковни, монети pp, монети чезеб. нигоҳ кунед ки ҳар ди монетои рисковни мо қариб ки 70-80% минус дорад. 80% қариб ки то есть 70% қариб ки 2 монет минус дорад. ҳам минуси зиёд ҳамин баъдан монети кардана BNB ра хай медонад ай кадом сабаб минус дорад. дига монетамон бисёр минус нестанд. 14%, 13% эфириум қариб ровна ин монетаҳо ҳасташон бигем ки минус нестанд. биткоин, эфириум, XRP монетаҳои бақувват будаганд. барои ин қадар портфела чӣ мегӯянд ребалансировка кардагем ки минуси калонда нарем. агар ки мо ҳама монетои рисковни мехаридем, ин ҳол портфели мо $150 нева дар мисли ситуатсия ҳозира мумкин ки $500-600 мешид, яъне ки $400-500 мо минус мерафтем ин ҳол. барои ин қадар монетаҳо харидагем ки ребалансировка шидагианд. ва нигоҳ кунед портфели дигари мо гуфтагӣ будем ки дута портфел кардагим, якча ҳар моҳ мехарем ва иша инами айн ҳол мехарем. ҳозир баъди видео чӣ мехарем нишон метиҳем. нигоҳ кунед ки и боли мени ай портфели гузаштада плюси зиёдтарай ва иҷа минуси мо камтарай, барое ки мои портфела ҳар моҳ
ребалансировка мекунем, яъне ки дар купат мекунем дар уровни будагӣ нигоҳ кунед ки портфел BNB дар инҷа $17 плюсай, чизе $26 минусай, $19, яъне ки нигоҳ кунед ки портфел хубтара, чем ай дигари портфелмо чиш зудтара прибилаш соза. Ва якем ҳардишон минусдан всё-таки як гапи дига мо группа дорем, касое ки намедонанд, группаи закрити группа дорем, дар инҷа сигнал метиҳем оиди монетое ки буғо мераванд, яъне ки фоидаи зуд мебинанд ин монето. Нигоҳ кунед дар инҷа мо сигнал додагем якчанд монетора ки бихаред дар кадом рӯи дар фурӯш чӣ қадар зиёд мешавад. Ин группа закрити группа дар инҷа ҳар одамро навбавида мекунем, аллакай 155 одам дар ин группа метавонед ахтом бинен участникои группара. Ва ин группада гуфтем ки фақат шогирдо касое ки курси моро гузаштагианд ҳамеро навбавида мекунем. Ман инро ози барои чӣ нишон дода истам? Бисёриҳо мегӯянд ки шумо нишон наметиҳед результатотонро, яъне ки реал наста нестае коротон. Нигоҳ кунед, мо моҳи гузашта я ду моҳ пеша монета партоф додем ва гуфтагӣ будем ки бихарем. Аллакай нигоҳ кунед ки мо дар инҷа партоф додем пиша ки реализоват шудаги ҳамин монет қариб ки айни ҳол 150% прибил додагия, яъне ки якним баробар фоида додагия. Думед ки $100 харидаги будем, $150 ҷои кор кардам. Ай ҳамин монет. Ва нигоҳ кунед ки обши мо ай ҳамин монет $500 кор кардагем. Дар муддати як моҳ пешрона, як моҳ пеш мо монетро харидаги будем, ки 33 монет харидаги будем ва ами 33 монет мо қариб $500 плюс додем. Дар группа мо ҳамаи монетое ки партоф додагем ҳамиро харидагем. Чӣ қадар плюс додем ҳозир нишон метиҳем дар портфел ки мақсад ягон чӣ нестае, он гапи ай пеш худмо назарда истем мегӯям. Нигоҳ кунед ҳамаи монетое ки мо партоф додагем дар инҷа ҳамаиро мо харидагем. Бисёр нишона метиҳем. Ами нигоҳ кунед. Портфели мо дар инҷа отметка кардагем сигналҳо, ами сигналҳое ки ҳозир нишон додаем. Ин сигналҳо группаи яксола подпискаш $10,000 ва одамое ки курси моро гузаштагианд, курси ман сармоягузора, аллакай курсама ссилка шуда таи чӣ мемонам, касое ки медонанд оиди курс метавонед барои курса гузаред ва касое ки курса мезгаранд ҳамин сигналҳо бесплатна мешавад. Группа яксолаш $10,000 мо инро бесплатна метиҳем дар бачаҳое ки дар канали мо то есть курси моро гузаштагианд. Яъне ки $10,000 бесплатна пожизненно мо дар шумо сигнал метиҳем. Нигоҳ кунед. Сигналҳое ки мо харидаги будем монетора, нигоҳ кунед, дар муддати як моҳ нахуд нишон метиҳем, 30 рӯза $486 плюс дай, 14% портфели моро бинед ки ин монет 80% ҳама монети зуд плюс дай. Ай ҳама монети пасти мо ҳатто дар плюс нигоҳ кунед ки ягон монети мо минус нест. Ай монетое ки сигнал додагем, сигналҳоро касое ки харидагианд медонанд. Нигоҳ кунед минимални доходи мо $3 ай як моҳда, ҳамашон нигоҳ кунед ки ҳамаш плюс дан. Даромади дар ин ҷо нишон метиҳем. Нигоҳ кунед ин вақти харидаги монай ҳамашон максимали 80%, 34-31 ҳамашон плюс дан ва обши даромади мо як моҳда ташкил метавад. Нигоҳ кунед ки хитон $3,300 харидаги будем, айни ҳол бинед ки $3,800 қариб. Яъне ки қариб $500, $485 тачнем мо плюс дем. Ами дар муддати як моҳ шумо метавонед свободно фурӯшед ва суматона гиред любой вақта. Лекин мо ожида дорем айда зиёдша. Барои ин қадар шуморо метавонед сарк накунед дар криптовалюта ва касое ки опит надоранд хуб боша пеш хитон кор накунед. Хуб боша ягон обучение бизгаред, ягон чиз бизгаред, баъдан кор кунед ки криптовалюта чӣ хеле ки диден рискиш кардани зиёд аст. Шумо метавонед ки минус дорен. Барои ин қадар хубтараш ки обучение бизгаред ё ки ягон одам мефаҳмидаги бигӯяд ё то битиҳам ба кор кунед. Ва гуфтем ки дар охири видео мегем ки кадом монетора стоит харидан, дар кадом монетора яъне ки инвестировать кардан стоит. Биёед нишон метиҳем ҳозир CoinMarketCap кадом монетора шумо метавонед бихаред. Ай яъне ки тавсияи сармоягузорӣ нест бародаро, ин просто хусусияти омӯзишӣ дорад. Мо дар ҷа намегем, ягон касро маҷбур намекунем ки бихарем. Просто ман фикри худам мегӯям, ман кадом монетора мехаридам айни ҳол барои сармоягузорӣ дар муддат. Ин портфели ки айни ҳол нишон додаги будем, ин портфели спекулятивни буд, яъне ки дар муддати кӯтоҳ мо чизе омадагӣ шуд, мо аллакай монета мефурӯшем. Мисол як моҳда меравад, ду моҳда меравад, як ҳафтада мисол мо мегирем мехарем дар $100, $100-300 мешавад, мефурӯшемаш ва фоидаша мегирем. Монетаи гуфтагимон якм ҳама монети бақват метавонем биткоин нигоҳ кунем барои дарозмуддат монети хуб метавонед ди монети фира нигоҳ кунед. Ин монетоеро мегӯям ки монетое ки ҳалоланд фақат.
биткоин, эфириум, BNB монети соза, ки ҳалол нестай. 3 монети XRP, монети бақватаре метавонем монета нигоҳ кунем. 4 монети ADA, Cardano, монети Zure, я морид алгастор метавонем нигоҳ кунем. Баъд монети Solana, монета монети соза, монети бақватаре проекташ метавонем монета нигоҳ кунем. Морид алгастор баъдан Matic, DOT, ҳарли монета монетаи хубан. ма да портфелам худам дорам монетора. Баъд монети Uniswap, монети соза. Фил, монета монети хубай метавонем нигоҳш кунем. ICP ҳам 99-98% минусдай метавонад ки иксои созия. Баъдан Arbitrium, Aptos, ҳарли монета монетаи соза. Инора метавонем нигоҳ кунем. яъне ки ҳамин монетое ки айни ҳол нишон додагиам, ман монетора худам да портфелам дорам. Баъд я монети бақвати дига монети Linkай, мо да иҷози надидим ша, ёки пропускатиш кардагиам монети Link, Chainlink, монети Zure, ма бисёр долари портфел май монета. Метавонед ки ҳамин монета шумо нигоҳ кунед дар портфелтон барои сармоягузорӣ дар рӯзмудdat. яъне ки метавонад ҳамин монето ки иксои зудия. барои ҳамин қадар касое ки мехоҳанд криптовалютаро кор кунанд, саркор бигиранд, дар канали Business Chip обуна шавен. курси ман сармоягузорам метавонед гузарен, полни сармоягузорӣ айнол ёд гирен ва худтон самостоятельно кор кунед дар бозори бирҷа. дар инҷа такҷа дар канали мо ҳастан видео тарзи регистратсия кардан дар Binance. шумо агар ки опу дошта бошед, мисол бугӯем шумо кор мекунед, метавонем дар инҷа видео ҳаста дрӯи видео худтон регистратсия кунед дар Binance, ина видео регистратсия кунед, такҷа кор кунед ва хусусотон нависен оиди видео шумо чӣ фикр дорен, оиди ренки яъне ренк моҳи дига чӣ мешавад, портфели мо плюс мерава ёки минус мерава. метавонед дар таги комментарии видеотон нависен. То видеои дига.